Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстони азиз, мо чун ҳар вақта дар каналмон хонаи фурӯшӣ нав мепартем. ҳар рӯз медонен хонаи навбати мо новостройка, доми новостройка ина дидестен уна болода. Хоб дӯстон, хона ина чораҳаи Султони Кабир сини у тараф чӣ гуфт? Майс кабинет буд. Инаи тарафаш 46 айнами сераҳада бигем. Инами сераҳада қарор дорем. И тараф сини Султони Кабир аст. Хоб айвиҷа камтар поёнтар уна доми хонаи фурӯшӣ метова. Мере ба навор мегирем. Тамошо кунен хонаи хе сумшам арзонай. Кадоми хона гира номери соҳиби хона фурӯш ҳам мемонем. Мақсад ҳатман зан зане дар номеро сумшам гап мезанем. Хоб то охири видеоро тамошо кунед. Хоб дӯстон, ина пештар ба хонаи фурӯшӣ омадем. Хоб нигоҳ кунед, 4 та корпусай лави раҳда и хонае ки мефурӯшанд дар лави раҳ қарор дорад. 4 та корпусай гуфтем. ин ноҳияи Фирдавсӣ, поёнтар колхози Россия мешавад, кӯчаи Қаҳоров. И домое ки дидесен, домо 11 этажа мешавад. Доми ами хонаи фурӯшам 11 этажа. Хона 5 ошёнада қарор дорад. Якум, дуюм магазин мешавад. Сеюм, чорум хонаи мисол панҷумгиш хонаи ами фурӯшӣ аст. Хоб боз мерем, ай пештар ба навор мегирем то охири видеоро тамошо кунем. Тризае ки соҳиби хонаи фурӯшӣ уна барда мисол ина дидесен, ба чилик нишон метавам. Сета ятш кирпичне, дуташ дигаш ина хеле сена қати. Айбари хона ай рӯ парӯи раҳ мешава хона тризаш. Хоб дӯстон, ина бадри здания дур омадем, олиҷа ремон рафтесай, хоно блокан стенаи холиян. Мақсад нигоҳ кунед, гуфтем ки якум, дуюм этаж магазин меша. Сеюм, чорум, панҷум хона ина 1, 2, 3 триза. И соҳиби ами хона бо аюсунам дорам. Як тай дига аю 3 таис дора. Я тай тараф 4 триза дора. Мисол ин рӯ парӯи раҳра нигоҳ мекунад хона. Дом 11 этажа мешава. Хоб медараем ба даруни хона. Хоб ина нигоҳ кунед, дарои металлически дари главни да хичол мечаспонанд ай тарафи ами фирма бигем. Бо триза дора. Ина дарош як дари фақат чӣ мечаспонанд? Бо оҳани як дари ам главнира мечаспонанд, тамом. Бо ина тризои пластик меша. И тризошам мақсад мечаспонанд. Ам тризои фақат берун калон. А то, что дрини хона, байни хуно, ваёша мисол хитончи мекунем. И фақат тризои беруну, дари берун. Хоб дӯстон, ина ба даруни зания дур омадем. Панҷум ошонай. Инаи дутаи ки дидесен, дута лифт меша, ятш грузовой, ятш легковой. Ина бари ами лифтда, мисол пушти лифтда бигем, даҳани дари ами хона фурӯш, мисол хонае ки дидестем. Хоб иҷа гуфтем ки дараш оҳанӣ мешава, мақсад уҷа поёнда нишон додем. Рост ба даруни хона медурем, ина кирпич ҳамаша мисол чиндагия хона ҳам хеле холе фақат. Хоб ай хона дар омадем, ина калидорча мешава, торик ай камтар. Хоб бародаро барои ки свет ҳозираш надора, иҷа ҷои туалет мешава. Туалета ки хеле мақсад ҷош нормал не. Анаи даруни ки дидесен, иҷа ҷои душевой мешава. Ҷои душевой турбаш буровардагай. Монтажош кадагӣ нест ай бародаро. Монтажоша кадоми да мисол хонахарай ку дар занг мезанам, мисол да ҳами суми аки моғози гап мезанем нашуд нархиш, ҳами сум да туғурӣ бигира. Монтажоша ҳатман мезгаронанд, метиянд мисол қати шикатуршам да ҳами сум дохил мешава агар кадоми ҳами сум қати бигира. Хоб бародаро нигоҳ кунед, дар хона якум хонаш, дуюм хона кухня. Ози ба якум хона медарем. ина ҳолни монолитай хоно десен. И триза ай пушти хона мешава. Бариш ай бари хона мешава. Ина раҳи калон, ози ай тризаи кухни нишон метем ки раҳи калон. Ина хона тризош ҳам гуфтем ки ай тарафи ҳами чиз хона шинонда метиянд, мақсад тризоша. Хоб обши квадрати хонара гуфтем ки обши квадратиш 72 квадрата. Инаи димги хонашай иш камтарак аю хона майдатар у хонаша ҳам қай камтарак разница дора. И ду тризаи калон дора. И ай тарафи раҳ ай тарафи раҳ
рай ки мисол уна чораҳаи Султони Кабир гуфтем рай южни не поёнтар колхози Россия ми рахкати агар рафтан гире рай колхози Россия меша уна Султони Кабира инҷа мебинем агар чӣ шавад. хоб и димги хунааш ба дӯстон ҳозир инами ростакиш инами хе калидорча мешава калидори мисол калонаи хе ростакиш кухни меша кухниш не хеле пирагаро дура кам тарак мисол хеле бо ҷо падагиай ҳоли ки бичи пухта қати хуно сохтагиай инай кухни бо ранги ам тӯзаву аз тарафи рай ам ра нишон додӣ. хоб ду дар хона гуфтем кухня ванна туалет отдельно хона гуфтем дар ноҳияи Фирдавсӣ қарор дора светофори южне кӯчаи Қаҳоров и домо 11 этажан и хона дар панҷум ошёна қарор дора мақсад якум дуюм ҷои магазин мешава далчиш агар айди мисол кунед сеюм мешава агар бе магазин агар магазин қати ҳисоб кунед як ду қати панҷум этаж ҳисоб мехӯрад. хоб ду дар лифт дора лифти гурзавои легковой ду хона 72 квадрат нархи ҳамин хона 370 000 сомон бо торговатса мисол ҳаста мисол метавонед торговатса кунед. номерои телефон 988 36 35 65 номер дига надорина. хоб номерои акарам гуфтем 988 36 35 66 кадоми 65 кадоми хонахарай дар ҳамин номеро зан занен стяжкаш мисол ба кава мегиранд агар ҳамин нарх дар товори гирад монтажам медароед дар ҳамин нарх. хоб кадоми хонаи фурӯшӣ дорад дар шаҳри Душанбе ба номерои админ Хуршед 915 61 53 53 зан занен ҳатман меем хонатона симка мекунем реклама мекунем кӯмак мерасонем. хоб раҳмати калон кадоми одамое ки дастгирӣ мекунанд канали моро ҳатман подписатсия кунед лайк монем не нехтона да комментария нависем бародаро.